тиб пешаест ки муҳаббат ба инсон масъулият ва садоқатро тақозо мекунад. рисолати асосии табиб содиқ мондан ба қасами ёд кардааст. табибон дар ҷомеа ҷойгоҳи бисёр муҳим доранд. онҳо бо дониш, таҷриба ва меҳрубонии худ барои ҳифзи саломатии инсон хизмат мекунанд. ҳар рӯз онҳо бо беморон рӯбарӯ шуда мекӯшанд дарди онҳоро сабук кунанд ва умеди ҳаёт бахшанд. кори табиб танҳо як касб нест, балки масъулияти бузурги инсонӣ аст. онҳо бисёр вақт шабу рӯз талош мекунанд, то ҷони одамро наҷот диҳанд. дар лаҳзаҳое ки инсон ба ёрӣ ниёз дорад, маҳз табибон аввалин касоне ҳастанд, ки ба имдод мешитобанд. дар миёни табибоне ки умри худро ба ҳифзи саломатии мардум бахшидаанд, номи табиби ҳозиқ, сарвари кордон ва инсони накӯкор Тайбиддин Муҳаммедов ҷойгоҳи хоса дорад. оиди шахсияти Тайбиддин Муҳаммедович, ман ҳаминро бояд қайд кунам, ки ин шахсро ман муддатҳои 40 сол зиёд бар ин ман нағз мешиносам, ҳамчун табиб, ҳамчун клиницист. нисбати ин шахс ҳаминро гуфтан дар ҳақиқат табиби дилсӯз, меҳрубон, донишманд, барои он ки ҳар як бемория та охирша бозам ба ҳаракат мекунад. оиди ҳамин табобати бемориҳои бачагона, асосан хусусан бемориҳои асаби бачагона, ин кас бисёр навовариҳо дар соҳаи тибби бачагон ба даст овардан. аввал хусус узи майнии сара, ин кас бори аввал шӯъбаи бачагон ба овардан, ки ин хело ташхисмонии бемориҳои бачагона, хусусан бемориҳои асаб бисёр ёрдами калон расонд ва табобаташ ҳам бисёртар беҳтар шуд. ҳамчун клиницист, ҳамчун духтури меҳрубону дилсӯзу донишманд ман ин касро нағз мешиносам. мо солҳои дуру дароз ҳамроҳ кор кардем. зиёда аз 40 сол мешавад, ки ӯ дар соҳаи тандурустӣ фаъолияти пурмасъулона дошта, дар роҳи табобати кӯдакон ва ҳифзи саломатии насли наврас саҳми арзанда мегузорад. агар ба роҳи тайкардаи касбии Тайбиддин Муҳаммедов назар афканем, маълум мегардад, ки зинаҳои камолоти касбиро як ва боваринок тай кардааст. оғоз аз таҳсили бобарор ва хатми донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абу Али ибни Синои пойтахт сурат гирифта, дар шӯъбаҳои қабули беморон ва бемориҳои давраи навзодӣ бо меҳнати ҳалол, дониши амиқ ва муносибати самимӣ ба беморон миёни ҳамкорон ва сокинон обрӯи баланд пайдо кардааст. солҳои зиёд шӯъбаҳои номбурдаро ӯҳдабароёна сарварӣ намудааст. дар ҷамъият шахсоне ҳастанд, ки набудани онҳоро ҷамъият на он қадар ҳис мекунад. лекин шахсоне мавҷуданд, ки набудани онҳоро ҷамъият хело бозудӣ ва хеле ҳассосона қабул мекунад. ба фикри ман Тайбиддин Муҳаммедов аз ҷумлаи шахсоне мебошанд, ки набудани он касро беморхонаи марказӣ, кулли пизишкони беморхона ва гӯем, ки тамоми аҳолии шаҳри Исфара хеле хуб бозудӣ дарк мекунад. чунки маҳз ҷой доштани хислатҳои ташкилотчигӣ, дурбинӣ ва корсозии ҳамин шахс буд, ки солҳои охир беморхонаи марказии Исфара куллан тағйир ёфтааст. бояд гӯем, ки маҳз бо меҳнат ва заҳмати ҳамин шахс ҳаст, ки кулли шӯъбаҳои беморхонаи марказии шаҳри Исфара ба таври замонавӣ аз таъмир баромаданд. аз ҷиҳати таҷҳизоти замонавӣ гӯем, ба фикрам ноҳияи Исфара дар миқёси ҷумҳурӣ яке аз ноҳияҳое мебошад, ки ӯ дорои таҷҳизотҳои хеле хуб ва замонавии тиббӣ мебошад. аз ҷумла оиди нисбати гиёҳдармонӣ, ки ман онро сарварӣ мекунам, бояд гӯям, ки таи 10 соли охир, ки мо фаъолияти корӣ мекунем, бо дастгирӣ ва ёрдами ҳамин кас ҳаст, ки шӯъбаи беморхонаи мо, ки дар ҷумҳурӣ аввалин ва ягона амалкунанда мебошад, фаъолияти худро бо муваффақият давом дода истодааст.
кору фаъолият дар ин шӯъбаҳо ба табибидин дар самти амалисозии донишҳои аз худ намудааш таҷрибаи хело ғанӣ дод. духтури соҳибзавқу соҳибистеъдод тавонист дар самти ҳифзи солимии кӯдакон ба ҳадафҳои худ шарафёб гардад, зеро дар сурате ки инсон касбашро дӯст медорад ва онро аз самими дил иҷро менамояд, дар ҳама самт кораш ба пеш меравад. طول زیاده از 20 سال است که طبیبیدین محمدوف را میشناسم. مردی دانشمند، خاکسار، با تجربه برای تفاوت بیماری‌های عصبی بچگان بسیار زحمت‌های بسیار کشیدند. چون این که یک چند مرتبه به خارج کشور برای تکمیل اختصاص رفته گذشته است. من همچون دکتری جراح گفتنیم که در زمینه نوسازی انفراستراکچوری طبی جاری نمودن جراحی لاپاراسکوپی بسیار سهم خود را گذاشتند. چون که ما تجهیزات اندوجراحی که در شعبه جراحی مجهز گردانده شده است، تمام جراحی‌های گذرانده ما با یاری جراحی لاپاراسکوپی گردانده می‌شود. طبیبیدین محمدوف ҳамчун табиб неонатолог ҳамеша мекӯшад ки дар табобат аз усулҳои муосири тиб истифода барад. ӯ ҳамеша дар ҷустуҷӯ қарор дошта талош мекунад ки нозукиҳои касби пуршарафи пизишкиро ба хубӣ аз худ намояд ва ҳамқадам бо пешрафти замони муосир хизматрасонии тиббиро дар фаъолияти ҳамарӯзаи кории худ ҷорӣ созад. ин аст ки дар давоми фаъолияти меҳнатӣ бо мақсади баландбардоштани сатҳи дониш ва таҷрибаи касбӣ борҳо аз курсҳои бозомӯзӣ дар дохили кишвар ва пешрафтатарин муассисаҳои соҳаи тандурустии хориҷи кишвар гузашта таҷрибаи пешрафтаи тиббиро дар фаъолияти ҳаррӯзаи худ татбиқ намудааст. мо табибидин муҳаммедовро бо тамкин, бо илм, бо маърифат, кордон ва дурбин мешиносем ва он воситаҳои муолиҷае ки дар беморхонаи марказии ноҳия ба роҳ монда шудааст, агар гӯем ки дар сатҳи ҷумҳурӣ яке аз аввалинҳо мебошад, муболиға намебошад ва мо бисёр мехостем ки дар ҷамъият ва мисли ҳамин кас кордон, корбин, созанда бисёр бошанд. касби табибӣ танҳо шуғл нест, балки рисолати муқаддасест ки меҳру муҳаббат, масъулият ва садоқат ба инсонро талаб мекунад. вақте сухан аз саломатии кӯдакон меравад, ин масъулият боз ҳам бештар эҳсос мегардад. қаҳрамони очерки мо шахсест ки беш аз 40 сол умри худро ба ҳифзи саломатии мардум, бахусус кӯдакон бахшидааст. табиби ҳозиқ, роҳбари кордон ва инсони ободгар табибидин муҳаммедов имрӯз бо меҳнати софтдилона ва фаъолияти пурбор миёни мардум соҳиби эҳтирому эътибори баланд гардидааст. зеро рисолати воқеии табиб танҳо табобати бемор нест, балки иҳдо намудани умед, меҳрубонӣ ва эътимод ба фардои солим мебошад. дар тӯли собиқаи кориам бо ҳамроҳии устод табибидин муҳаммедов бевосита барои тарбия кардани кадрҳои ҷавон, яъне кадрҳои соҳиб تخصصی که در ساحه طب به خلق و وطن، به خلق و ملت، یعنی که یاری طبی یعنی پیشرفته میرسونند، تربیت نموده ایستادند و در این سالهای یعنی که 8 سالی کاریم در کورس‌هایی که بازآموزی و بالا بردن سطح دانش خود کرده نمودم با دستگیری به واسطه آن کس میباشند. آن کس به نهایت یعنی که برای آبادانی بیمارخانه مرکزی شهر اصفهان، برای آبادانی ساحه تندرستی شهر اصفهان به نهایت مهنت‌های شبانه‌روزی کردن و کرده ایستادند. طبیبیدین محمدوف همچون طبیب بچگانه متخصص ورزیده ساحه نئوناتولوژی بچگان را دوست می‌دارم. برخی طبابتی آنها کوشش‌های پیوسته می‌نمایند و اسلوب‌های نوی تشخیصی و طبابتی را استفاده بردند که در دل بیماران راه یافتند.
баробари ҳамаи ин қобилияти фавқулодаи роҳбарӣ дар ниҳоди номбурда ва муносибат бо атрофиёнаш буд ки ӯро соли 2015 сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Исфара таъин намуданд. пӯшида нест ки кори роҳбарӣ чӣ дар гузашта ва чӣ имрӯз мушкил аст. фаъолияти корӣ борҳо исбот кардааст ки роҳбар бо баробари таҷриба боз чанд хислатҳои дигар дошта бошад ки он вақт кораш пеш меравад. таибиддин дар ин давра худро ҳамчун роҳбари масъулиятшинос, ташкилотчии соҳибтаҷриба ва шахси ташаббускор муаррифӣ намуд. бо роҳбарии ӯ дар беморхона корҳои зиёди ободониву созандагӣ анҷом дода шуданд. бисёр марди ободкор пуртаҷриба, чун ки дар бахшида ба 35 солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 8 шӯъбаи беморхона аз таъмири куллӣ бароварда шуданд. дар ҳар як ҳамин шӯъбаҳо таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст ки барои баланд бардоштани сатҳу сифати беморон ва хизмат карда истодааст. имрӯз мехоҳам дар бораи шахсе ҳарф занам ки на танҳо сартабиби варзидаи беморхона, балки барои ҳамаи мо омӯзгор, раҳнамо ва такягоҳи воқеӣ мебошанд. мо кормандони шӯъбаи гинекология аз он ифтихор дорем ки дар паҳлӯи чунин роҳбари хиратманд фаъолият мекунем. шахси масъулиятшинос бо таҳаммул ва ғамхор буда ҳамеша барои беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии модару кӯдак саҳми зиёди худро гузошта истодаанд. имрӯз муҳити беморхонаи марказии шаҳри Исфара тамоман дигаргун гардидааст. гулҳои рангоранг, дарахтони сояафкан, роҳравҳои тозаву озода ва шароити мусоиди табобатӣ аз завқи баланди ободкории роҳбарият шаҳодат медиҳанд. барои беморон ва кормандон муҳити созгор ва дилнишин фароҳам оварда шудааст. аммо дастоварди асосии Таибиддин Муҳаммедов пеш аз ҳама эътимоди мардум аст. зеро барои ӯ ҳар як кӯдак, ҳар як бемор арзиши бузург дорад. ӯ бо чеҳраи кушода, сухани нарм ва муносибати инсонпарварона тавонистааст дар дили ҳазорон нафар ҷой гирад. касби табибӣ пеш аз ҳама рисолати инсонӣ аст. ҳар нафаре ки ба ин роҳ қадам мегузорад, бояд дар баробари донишу малака меҳру муҳаббат ба инсон ва эҳсоси баланди масъулият дошта бошад. зеро саломатӣ арзишмандтарин неъмати зиндагист ва ҳифзи он вазифаи муқаддаси ҳар як корманди соҳаи тиб ба ҳисоб меравад. дар фаъолияти ҳаррӯзии худ мо талош мекунем ки ба беморон на танҳо табобати босифат, балки умед, ғамхорӣ ва муносибати нек эҳдо намоем. бовар дорам ки сухани хуб, чеҳраи кушод ва дастгирии маънавӣ низ барои шифои бемор таъсири бузург дорад. имрӯз рушди соҳаи тандурустӣ, беҳтар гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва фароҳам овардани шароити муосир моро водор месозад ки ҳамеша барои худ кор кунем, таҷриба омӯзем ва ба савганди касбии худ содиқ бошем. зеро рисолати табиб ҳифзи ҷони инсон ва хизмат ба мардум аст. инсонҳое чун Таибиддин Муҳаммедов бо меҳнати ҳалол, дили пок ва масъулияти баланди касбӣ дар зиндагии мардум нақши нек мегузоранд. солҳои тӯлонии фаъолияти ӯ собит месозад ки муҳаббат ба касб ва садоқат ба мардум метавонад садҳо қалбро гарм ва ҳазорҳо нафарро умед бахшад. имрӯз ӯ на танҳо ҳамчун табиби ҳозиқ, балки ҳамчун роҳбари кордон ва инсони нексиришт миёни мардум қадру эҳтироми хоса дорад. имрӯз низ Таибиддин Муҳаммедов бо ҳамон эҳсоси баланди масъулият фаъолияти худро идома дода барои беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ва ҳифзи саломатии мардум саҳм мегузорад. зиндагӣ ва фаъолияти чунин инсонҳо намунаи ибрат барои насли ҷавон ва мояи ифтихори соҳаи тандурустии кишвар мебошад.